12850. Я чӣ кушкуша чӣ мегам? Бира хотир ҳамин 900 мегам. Бира бобо. Ҳашт бобо. Беша. Бите. Салом алейкум ҳама каса, хубен, тенҷен, бародарҷон, тамошобинони канали рӯзнома Экскаватор, хуш омадед. Номи ман Зоҳира. Чӣ хел мебинед, дар Ҳоҷи Шарифем ҷои помонӣ не. Ин молбозор аби тамошо ку, кайф ку, бародарҷон. Лайка, комментария фаромӯш накун. Як лайк бепулай, ман сразу бугум, як хело намефаҳманд. Инам хе, бародарҷоно, рафтем. Нигоҳ кунед, бародарҷоно, ҷо камтар тангай. Нигоҳ кунед, нами гов бузбала 25 ҳазор сомон, дута буқача дорам. Буқача нара мука. Ина нигоҳ, иш буқача. Иш мода. Ина нигоҳ кун, арзон, фоксия. 25 ҳазор сомон. Гов биланд. Ина нигоҳ кунед, бародар. 25 ҳазор сомон меган. Гови зура, ами гове ки ами шохаш инам хеле гаштагӣ боша, аҷоиб гова, бовар кун. Ҷо танга. Миллату. Бешухӣ. Якам 25 мега, иш 18 гуфтеса, муомила кун мега. Дар Ютуб мепартем, рӯзнома Экскаватор, рӯзнома Экскаватор намебинӣ? Блогер мо, блогер. Бомед бо чанд бошид бешуд мавагат. Бугӯ ки додари та муомила соз ки муомила мекунем қатӣ. Ай 20 боло база чарша. Агар 19 шуд гӯя суханат бекун ака. Ма агар 19 А, ёд бигирен, савдо кунед. Нархи бозор ам ё пас шуд нест, чизе кард бозор. Хайр, давом дора оле бафурҷан. Го го бузбала. Ҷо танга, съёмка карда мешавад на боқача. Ай 20 боло. Акаҷоно, го савдо шид. Ӯ мардак 25 та гуфт, ӯ дигари 18 та гуфт, 19 та гуфт, баъд омадан омадан 2400 та савдо шид, гирифтан. Ана агар хариду фурӯшо мефурӯшандаш. Хариду фурӯш чанд мегам гу? 25 сомон. Ина муомила дора мега бо. Ина марама. Ҳар ду видеоро ай бихо сар мекунем, ду ҳами гусала гол чо сар кунем. Бар чӣ сабаб? Баро ки иҷода нигоҳ кунед, чӣ қадр пурай, ҳамё кам мешавад. Ина нигоҳ кунед, кас да права экскаваторщики дар кор, марама, номрои телефони ма 8 921 908 07 48. WhatsApp кор мекунад, чӣ қадр мебинед дар молбозорон. Ин гусалаҳо я намуд ҷон мекунанд, ки просто кайф мекунӣ. Ина нигоҳ кун. Чанд шид? Ина ё реклама мекунад, реклама. Чочоша би, чочоша ина. Ина дандоноша би. Дандонош оригинала. Ина. Чанд шид? 17 ҳазор бо муомила дорад. Ин биқача? Мода. 17 ҳазор. Чанд литр шир метака? 10 та шир мета ина. Нами гуфт. Ака, гапат надорам, акай Зои, саломат бошӣ, ака. Ина айси дар бозор кор кесай, бо айси бачаҳоро дастгирӣ кесай. Саломат бошӣ, акай Зои. Хай, акай Зоирҷон, ҳазор раҳмати калон, худо баракатат бита. Ина ин бачаҳо ҳама ба ифтихори худат, ака. Ина бачаҳо раҳматат гуфтесан, ака. 100% ака, раҳмат. Ина. Бозорам реклама кунем, гап надорем. Гап лезори гузашт, гап нест, кор буд чи. Ака Зоир, ба пеш. Ина акай Зоир ба пеш, ина ака. Гузаштем, я ҳамара спордем, гузаштем. Гап надорам. Молбозор дам боши, не гап лезор да гузашт. Ина ака, ҳазор раҳмат, панот ба худо, ака, хита нигоҳ ка, ака, хай, бо дар хизматем, ака. Нем гови пеш пеши бозор. 23 сомон меган, 23 сомон меган, гусала дорад, бо муомила дора гап. 23 хай метаям 6 7 литр. 10 литр меган, наметавонам. Инам хе. Ина гусала ша. Ина. Ина гусалаш. Ина лингоша би дроз дроз, не ки модар да. Ҳанӯз безер. Нигоҳ кун, инами гов бузбала нигоҳ кун, нигоҳ кун чанқа буланда. Ҳамин ранги инами. 14.5 гусала дорам мегӯям 10 литр, 10 литр шир медиҳад. 14.5. Медонӣ барои чӣ 14.5 мегӯяд? Барои ки гусалаш мода. Ҳоз гусалаша нишонтон метавон. Ина гусалара би, ина гусала инами ҳамин. Мода ина ки. Ба хотири ҳамин 14.5 мегӯяд. Розия 14.5 да. Ина го 10,000 мегӯяд. 10,000 мегӯяд, қадриш паста камта хароб аст. Ширш 7-8 литр. 8 метр шир. 8 литр, о. 8 литр не бо барои 4 4 метр. Саҳар 4 метр, бега 4 метр. Ина нигоҳ кунед. Гусалаш мода. Гусала ин ҳам дурун мегӯянд кадомша выбирать кунӣ. Ина гусала мода. Ина ина гов ба гусала фурӯшия, гови ҳаме местный на. 12 та шир дорад. 12 литр шир дорад, нархи чанд сум акан? 14,000. 14 та 13 та шкада? Ҳозир 13 та кадистам. 13 та кадисан? Гусалаш мода. 14 та. 13,000 касоби ҳамша. Шир шаби. Рананда? Не, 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 не. Аҳла. Сеюм гусола шака. Ина дандон шаби. Нишон медем ака. Ина дандон шаби, дандон шаби. Дандоно свежа. Нигоҳ кун, ягон мор зубной рафтагӣ не. Духтари зубной даги неста. Нигоҳ кун, ина. Ҳақим дар тағана, ман ҳам гусалашам мегӯям. Гусалаш модам да. 17,000 кардян. Якам 21 мега хай муомила дора. Ана гои маҳаллӣ. И чанд сум ши таға? 12,000 сумон. Чанд литр шир дора? 5 литр шир дора ина. Гови арзон бухора ина нигоҳ кун. Гусалаш японча. Нарай модам. Нара ина 12,000 сомон. 5 литр шир. Яъне любой хел гов ҳаст. Марҳамат. Нигоҳ кун. Ина гова би. Реклама кор кеса. Чанд суми го? 14. Савдо ши? Ина ира 14,000 мега 12 ташкеса надодиста. 12 ташкеса надодиста. 14 таш мега. Савдо рафтиста. 12 900. Саф дига агар болои осмон парате кунӣ наметавонӣ. Бура 12,900 дига гап назан. Бура бор барака дига гап назан. Ҳамон та. Бачам чаш дигам. Ина. Ҳамон бача Не, отата съёмка накеса. Гусола шавад падарка. Дандоно шаби? Дандонош оригинал айна. И сеюм одам проверкаш кеста. Не, оригинал, оригинал. Я бор дига ду шаб так бутак диша. Э бача. Бақа савдо ку. Як як ғайрат. Биё, бутак диша эманда. 12,800. Ина 12,800. Билан, билан, билан. Э бача. Чанда мети бохи? Лазай ба кай сад маруши. Чанд? 13.5. 13.5. 12,400. 12,850. 12,850. Э мардай хум дига ҳеч намонда. Бо ду накана. Главар ти итри ти нигоҳ дора. 50 сум дига куш киша чӣ мегам? Сездаҳ ти мегаи медуни дар ҷои ту. Э хай куя 50 сум дига куш киша. Э э 50 дига янга мебурам кишнага 50. 12,850. Куя чӣ куш киша чӣ мегам? Бира хотири ҳамин 900 дига гап. Бира бо бара. Ҳашт ба. Бача. Биде. Ой ба. Банда ке. Ой ка э тамом. Главар ти тағои. Май умре кем. Ака. Салам бардак омада. Ина гов савдо шид 14,000 сомон. Гови ҷӯшо. Эй, го чанд шиди го? 17 000 4 тоза 13 литр агар 100 грамм бошад рақамда го. Ина 17 000 сомон. И гусалаша? Гусалаш мода ё? Номро телефон та бугу ака. 99 3 та 2 3 та 2 00 07 00 07. Бо тамоми минтақаи Тоҷикистон доставка дорам. Ина доставка доста, любой занг бизан акамда пасан ами корш го бизнес. Ана нигоҳ кунед бародарҷон, савдо шуд. 14. Хай баракат биё тағаҷон. Бале хай. Бародарҷон, инҷа гови крокодил. Сортовой, сортовой крокодил ина нигоҳ кун. Устухонш тарчат мекунам. Ина нигоҳ кун. Ина. И чанд шиди гов инами сафед? 13 000 сомон мегӯянд. Гусалаш модда ё? Модда. Гусалаш ҳам бузбалад ки нигоҳ кун, 13 000 сомон. Давҷа я майда ка 13 000 сомон мегӯянд. И чи и гов? Э, гусалао чанд шид чи? Гусала? 2 500 нар мода? 2 500. Бо муомила дора. Бародарҷон, инҷа гови крокодил. Сортовой, сортовой крокодил ина нигоҳ кун. Устухонш тарчат мекунам. Ина нигоҳ кун. Ина. И чанд шиди гов инами сафед? 13 000 сомон мегӯянд. Гусалаш модда ё? Модда. Гусалаш ҳам бузбалад ки нигоҳ кун, 13 000 сомон. Давҷа я майда ка 13 000 сомон мегӯянд. И чи и гов? Э, гусалао чанд шид чи? Гусала? 2 500 нар мода? 2 500. Бо муомила дора.